орзуи Фараҳноз дар яккасарой. Тамоми сарояндагон барои табрику муборакбодӣ дар ин маросим сарҷам омаданд. Фараҳноз 1 соат қабл даст ба дасти домоди хушқаду қомат вориди яккасарой гардид ва ҳамагӣ пеш-пеши арӯсу домод мерақсиданду шодияшон ҳадду канор надошт. Ровиёни ин базм Орзу Исо ва Раҷ Аҳмад, Насиба Рустамова, Парвиз Ашуров бо суханҳои ҷонбахш Фараҳнози тоҷи арӯсӣ ба сараш зебандаро табрику муборакбод мегуфтанд. Овозхонҳо низ дар радифи меҳмонон як вориди саҳнаи тӯй гардида бо гулдастаҳои зебо Фараҳнозро табрик мегуфтанд. Машҳуртарин ситораҳои эстрада аз қабили Мино, Шабнами Тоҷиддин, Сафар Гулюсупова, Ситораи Кароматулло, Фотима Машрабова, Хайриддини Шариф бо ҳузури хеш маҳфили арӯсии Фараҳнозро ҷило бахшиданд. Фараҳноз дар сари тахти арӯсӣ табассум дар лабонаш гул мекард. Домоди зебову хушқад бошад, бо виқор ва симои ҷаззоб даст пеши бар ҳамагиро хушомадед мегуфт. Бисёриҳо то имрӯз гумон мекарданд, ки Фараҳноз арӯси ким кадом мӯйсафеди пулдор аст, ё ин ки арӯси ба ҷоии кадом як мансабдор мешавад. Овозаҳо то дирӯз атрофи номи Фараҳноз бечуну чаро зиёд буданд ва Фараҳноз низ косаи сабраш лабрез гашта дишаб видеообрашенӣ намуда ба онҳое ки ӯро ба рӯзи тӯяш таҳдид мекарданд суханҳои обдор гуфт ва мегзарем ба ҳарфи ғева ге. Мақсад ки агар бовар мекунед, гуфта ирӯзу пага тӯй дорам, бовар кунед ҳама зангам за амирӯз зано як панҷ зани намедонам киян ӯ 5 кас 6 кас бо соф ами духтаракои инстаграм номашона намегирам худошона фаҳмидан вале мемонам шон чизашона номерошона ва голосошона намедонам занг мезананд ки ба сарро меянд ки шӯи мара гирифтаи кавал аму шӯто насибтон куна ма шӯи хидма мебурорам да барм натарсен дили ҷигарма хурден шӯто насибтон куна ай тоба шукниям проблема. Баъд як чизи дига во мегум соф бетарбиё мата занг назанен. Ма алҳамдулилло имон дорам, духтари беимон нестам. Ма падар модар дорам, ма 3 бародар дорам. фаҳмиден? ҳамия хеле занг мезанен ай худо битарсен. мегам битарсе, одаме ки наметарса ай худо шумо бешарму беҳаёен. ма қати шумо ҳафтааш намекунам. мақсад ки ҳамин рӯз я духтарак зангам зад, духтарак ҳам нест, я занаки пирай зангам зад. агар бовар мекунен як намуд дил ҷигарма хурд намедонам ӯ айпишти ки гап зад номи кира гирифт ба ҳафтааш қасам худастаст ки ту фалонира кавалери фалон ото да чи ма кавалери кира гирифтастам. ма шука дестам шӯи ҳеч кара нагирифтастам бас будагисте шукнимам намонен безол айдасташмо шукан шидам саҳна тар кадаштам ито намемонен ме. ва имрӯз аз чӣ сабаб бошад ки яку якбора симои домодро ба ҳамагон иҷозат доданд то ҳамагӣ бубинанд. домод ба ягон марди пир ё ягон дузана монанд нест, балки ҷавони хона ба назар мерасад. чаро ба Фараҳноз ин қадар душманӣ мекунанд? чаро хостанд тӯи арӯсиашро вайрон кунанд? инро чанд муддат пеш дара гуфтем ва фаҳмидем ки Фараҳноз рақами 2 нашудааст. чӣ хеле ки худаш мехонад. айни ҳол тӯи арӯсии Фараҳноз бо ҷидду ҷаҳд ва пуршукӯҳ дар тарабхонаи яккасарой гузашта истодааст. ҳамагӣ шоду хурсанд маҳфили эшонро гарм намуда мерақсанду шодӣ мекунанд. мо низ ба Фараҳноз хушбахтии беинтиҳо таманно намуда орзуи хонаободӣ, сарбаландӣ ва муваффақиятҳои беназирро